яке аблоҷон берафтем охи дер шуд хай телефона ҳами сумоне чокар бо имрӯз шумо ай телефон канда несте охи исақҷоне ин як дар Одноклассник, дар Инстаграм, дар Фейсбук, дар Телеграм, дар 4 та номерои WhatsApp ку иққадар таманниётҳо, иққадар орзуҳои нек дар ин рӯзи мавлуди мо ку бовар ки ман хеле аҷдад надоштум. Ташаккури зиёд бародаро, апаву хоҳаро, ман ҳам дуо мекунам дар ҳаққтон ки ҳамеша ӯ чизе ки дар дили кӯчаки хитон мепарваред ку Аллоҳ баровардаву хайр бигардонад. Ва дар ҳаққи шумо ҳам ман орзуи нек мекунам ва дуо мекунам ки дуоатон мекунам фархунда бошед, ҳамеша бо лаби пурханда бошед. Шабу рӯзе ки доред мисли хуршед, зи дарду ранҷу ғамҳо канда бошед. Аллоҳу акбар. الله يعلم ما نشكو من الألم